салому алейкум тамошобинони азизи телевизиони баҳористон. Инак барномаи навбати Happy Steps манзури шумост. Чун ҳар вақта дар барномаи мо ду нафар иштирок мебарсанд. Биёед як ҷоя бо иштирокчони имрӯзаамон шинос мешавем. Салому алейкум. Welcome to Happy Steps. Introduce yourself, please. Hello, I am Usmonova Омина. I am a pupil in class 6. I study English at Abduraҳимова. Great job. Hello, I am Abduraҳимова Osия. I am a pupil in class 5. I study English at Abduraҳимова. Иштирокчони имрӯзаи мо Омина ва Осия мебошанд. So one more time, welcome to Happy Steps. биёед як ҷоя бо шартҳои имрӯзаи барномаамон бо Осия ва Омина шинос шавем. Барнома аз се шарт иборат аст. Шарти аввали барнома тарҷума кардани калимаҳо аз забони англисӣ ба забони тоҷикӣ мебошад. Дар монитор ба шумо 20 калима пешниҳод карда мешавад ки 10 калимаи он барои Осия ва 20 калимаи он барои Омина. So, are you ready? Yes. шарти барнома ба шумо низ фаҳмост? بیایید شروع میکنیم. شرط یکمی برنامه در مانیتور به شما 20 کلمه پیشنهاد شد. یعنی که از کلمه هاری آب تا کلمه براون برای اوسیا، از کلمه کرلی تا کلمه the same برای اومینا. شرط فهموست؟ در مدت 1 دقیقه شما باید آن را به زبان تاجیکی ترجمه کنید. شروع کردیم. شرط یکمی ما به انجام میرسد، یعنی که دقیقه به آنها داده شده و پایان رسید. بیایید یک جای بینیم که تا چند اندازه آنها از عهده این شرط برآمدند. شروع میکنیم از اوسیا. شروع میکنیم از اومینا. کلمه ای که با اومینا داده شد کرلی، جینگالا یعنی که جینگیلا، استریت راست، نیو ناو، over there با اونجا نگاه کنید. کمتر ترجمه فهمید است و نادرست‌تر ترجمه کرده است. over there ها در آنجا، با اونجا نگاه کنید. square چهارکنجه، circle دوره، triangle سه‌کنجه، rectangle راست‌کنجه، diamond یعنی که نویستن آلموس اینجا رومب است. the same یک خیله، یعنی که دو کلمه را ترجمه کردن و آن کمتر ترجمه نادرست است و می خاطر 8 جوابی درست قبول میکنیم. hurry up شتاب کردن، put on پوشیدن، take off ترجمه نشده است، یعنی که از عهده این کلمه نبرآمدند. I am late ببخشید کلمه نادرست ترجمه شده است. I am late من دیر کردم یا که من دیر موندم. get dressed خب sorry بخشش درست است. long دراز، short کوتاه، blonde یعنی که رنگی زرد ترجمه کردند، موی سری زردینه یعنی که روشن ما میگوییم بلوند. براون قهوه رنگ درست است. یعنی که کلمه take off ترجمه نشده است
ва калимаи get dressed тарҷима нашудааст. яъне ки ду калимаро тарҷима накарданд. агар гӯем take off ба дар кардан, яъне ки кашидан, пойафсолҳоятро каш ёки ба дар кун. дигар калима бошад get dressed. get dressed пӯшидан, яъне ки дар он либосҳоро пӯшидан, мо мегӯем get dressed. So get dressed, hurry up, or you would be late for school. шарти якум ба анҷом расид. дар шарти якуми барнома ҳам Осия ва ҳам Омина баробарӣ ҳастанд. яъне ки Омина ду калимаро нодуруст тарҷима кард, Осия бошад ду калимаро тарҷима накард. барои ҳамин 8 ба 8 бародарӣ баробарӣ. мегузарем ба шарти дуюми барнома. шарти дуюми барнома ин мукаммал кардани ҷумлаҳо мебошад. яъне ки дар монитор ба шумо ҷумла пешниҳод мешавад ки як қисмати он партофта шудааст ва ба шумо 4 вариант пешниҳод карда мешавад. кадом вариант дуруст аст шумо интихоб мекунед ва дар варақҳои дар назди худ буда менависед. шарт фаҳмост? ба шумо низ фаҳмост? пас шурӯъ мекунем. Question number 1. саволи якум. Get, now. Dress, dressed, dresses, is dressing. кадоме аз ин ҷавобҳо дуруст аст? ҳамон ҳарфашро A, B, C, D дар варақҳои худ нависед. шурӯъ кардем. ҷавоби шумо Осия? Get dressed now. Get dressed now. яъне ки ҷавоби шумо B. бале. ҷавоби шумо? Get dressed now. ҷавоби ман B мебошад. биёед бинем то чанд рӯза онҳо ҷавоби дурустро интихоб карданд. ҷавобҳои ҳардуяшон дуруст аст. Well done. Get dressed. яъне ки dressing, dress, dresses намешавад. мегузарем ба саволи дуюм. Put your hat please on, off, with, in. ҷавобҳои шумо? ҷавоби шумо Омина? ҷавоби ман мебошад put on your hat please. ҷавоби шумо Осия? ман ҷавоби A on put on your hat please ро интихоб кардам. бале ҷавобҳо комилан дурустанд. яъне ки пӯшидан мешавад put on. яъне ки ибораи put on ин ҳамчун калимаи wear пӯшидан аст. Put on your hat please. яъне ки кулохатро пӯш илтимос. ҷавобҳо комилан дуруст аст. Well done. мегузарем ба саволи сеюм. Sorry I late. ҷавобҳои шумо шурӯъ мекунем. ҷавоби шумо Осия? ҷавоби ман варианти C мебошад. Sorry I am later. ҷавоби ман ҳарфи C мебошад. Sorry I am late. Sorry I am late. Good job. ҷавобҳо комилан дурустанд. яъне ки ҷонишини I мегирад am. I am late. мегузарем ба саволи чорум. Question number 4. Your answers. ҷавоби шумо Омина? ҷавоби ман ҳарфи D мебошад. Take off your shoes please. ҷавоби ман варианти А мебошад. Take off your shoes please. ҷавоби шумо нодуруст аст, чунки off дуруст аст, ин пешоянд аст. ин пешоянд танҳо байни ду исм гузошта мешавад. саволи панҷум. Billy, he is in bed. What, when, where is. ҷавоби шумо? ҷавоби ман варианти C мебошад. Where. Where's Billy? He is in bed. ҷавоби шумо? ҷавоби ман варианти C мебошад. Where is Billy? He is in bed. ҷавобҳои ҳардуяшон дуруст аст. Congrats. мегузарем ба саволи шашум. He in the bedroom. Is, are, am, does. ҷавобҳои шумо? ҷавоби ман варианти А мебошад. Is. He is in the bedroom. ҷавоби шумо? ҷавоби ман ҳам варианти А мебошад. Is. He is in the bedroom. ҷавобҳои ҳардуяшон дуруст аст. саволи ҳафтум. Question 7. They are in the kitchen. The, n ё ин ки ягон чин истифода бурда намешавад. пас шурӯъ кардем ҷавобҳои шумо. ҷавоби шумо Осия? ҷавоби ман варианти D мебошад. барои он ки they are in the kitchen мешавад. ҷавоби шумо? ҷавоби ман варианти D мебошад. ҷавобҳои шумо комилан дуруст аст. яъне ки ҷумла мукаммал буд. ба ҳамин хотир мо наметавонем ки аз D, ва N истифода барем. мегузарем ба саволи ҳаштум. His shorts orange. Am, is, are, was. ҷавобҳои шумо? Омина, ҷавоби шумо? ҷавоби ман ҳарфи B мебошад. His shorts is orange. ҷавоби шумо?
ҷавоби ман ҳам ҳарф варианти б мебошад. Is. His shirt is orange. пас биёед як ҷоя бинем ҷавобҳо дуруст аст ё нодуруст. ман ба шумо мефаҳмонам. мутаассифона ҷавобҳои шумо нодуруст аст. дуруст аст вале ин ки his шахси сеюми танҳо, аммо his ин нишондиҳандаи ба кӣ тааллуқ доштани ашё мебошад. саволи нуҳум. This is Amina, her teddy by on with within. ҷавобҳои шумо. ҷавоби ман варианти си мебошад. ҷавоби шумо варианти си мебошад. ҷавоби шумо. ҷавоби ман ҳам мисли Омина варианти с мебошад. With. ҷавоби шумо дуруст аст, яъне ки бо хирсакаш мешавад with her teddy. мегузарем саволи охири шарти дуюми барнома. Your friends are, is, am, was. ҷавоби шумо Осия. ҷавоби ман варианти а мебошад. Are. Are you friends? Yes. ҷавоби шумо. ҷавоби ман ҳам ба мисли Осия ҷавоби эй мебошад. Are you friends? ҷавобҳо комилан дурустанд, яъне ки are you friends? оё шумо дугона ҳастед ё ки оё шумо ҷӯра ҳастед. So, are you friends? инҷо расидем ба поёни шарти дуюми барнома. дар ин шарт Омина бо як ҷавоби дуруст пешсаф шуд. дар шарти сеюми барнома Омина ё Осия пешсаф мешаванд ва ғолиби барнома муайян мешавад. ба ман интор назар мекунем. ба шумо як расм пешниҳод мешавад. шумо бояд он расмро ба забони англисӣ тасвир кунед. ба шумо 1 дақиқа дода мешавад барои тасвири он дар рӯи варақҳои дар назди худ буда ва баъд аз он шумо бо микрофон ба мо мегӯед. шарт фаҳмост? Бале. шарти сеюм ин тасвири расм аст. Who can describe the picture very well? That one would be the winner of today's program. So let's start with Ossia. Are you ready? خب ба расм нигоҳ мекунем ва чӣ амале ки дар онҷо ҳаст тасвир мекунем. шурӯъ кардем. Нет, микрофон кунед. инҷо нигоҳ кун. Дар расм In English. چیزی دیدستی گفتن کرد. The picture team running the sea. Team is running to the sea. Billy swimming in the sea. Rosa reading a book. The bird flying the air. In the sky, you mean? The girl play the sing. You mean the girl is sand. Yes. Okay, let's start with you. The team go to the swimming. Theo swimming in the sea. The bird fly in the sky. The Rosie read book. Teresa play the sand with the sand, and in the sea fish swimming, and today in the sea very sunny weather. Sunny weather. Yeah. онҳо дар вақти тасвири расм бештар хатогиҳои грамматикӣ карданд. Омина, пеш аз номи шахс мо артикли the истифода намебарем. яъне ки номи шахс худаш муайянкунандаи шахс аст. мо метавонем гӯем Rosie, not the Rosie. Team, not the team. инҷо шарти сеюми барномаи имрӯзаамон ба поён расид. нигоҳ карда ба бештар калимаҳо истифода бурдан ва кам тасвирҳои дуруст, Омина боз пешсафтар аст. дар барномаи имрӯзаи мо Омина каме ҳам бошад аз Осия пешсафтар аст, яъне ки ғолиби барномаи имрӯзаи Happy Steps Омина мебошад. Congratulations. барномаи имрӯзаи Happy Steps ба поён мерасад. то барномаҳои навбатии Happy Steps шоду пирӯз бимонед. Bye.